дуруд ба ҳамаи шумо дӯстон ва мухлисони футболи ватанӣ. Инак рӯзи 16 ноябр дар ҳамин варзишгоҳ мунтахаби футболи Тоҷикистон бо якачини Урдун вохӯрӣ анҷом медиҳад. Мо доир ба ин бозӣ аз мураббиён, таҳлилгарон ва мухлисони футболи кишвар назарсанҷӣ анҷом додем, ки онро пешниҳоди шумо мегардонем. Дар бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Урдун ба фикри шумо ки ғалаба мекунад? Мо дар рӯзи бозӣ, яъне ки 16 ноябр қарор мегирад, бозии Тоҷикистон Урдун ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон муваффақият орзумандем ва мехоҳем ки бо ҳисоби баланд пирӯзиро ба даст орам. умедворам аз ин бозигароне ки дорем тими хубе дар муқобили дастаи Урдун ташкил кунем, зеро онҳо дастаи қавӣ ҳастанд. Мо бояд варзишгоҳро пур карда бо овози баланд то охирин дақиқа тими миллиро дастгирӣ намоем. Он гоҳ бовар кунед, бозигарони Тоҷикистон то охирин дақиқа мубориза хоҳанд буд ва шояд мо шоҳиди ҳангома хоҳем шуд. назди мухлисо бояд ки мухлисоро дастгирӣ кунаду ҳамин бозиро хеле киран накунад, бояд ғалаба кунад. Урдун бисёр хуб дастаи қавӣ ва сахт аст воқеан. Агар мо бар Урдун ғалаба кунем, фантастика хоҳад буд. Ба гуфти шумо дар бозии Тоҷикистон Урдун ки ғалаба мекунад? Тоҷикистон албатта ғалабаи худро дар ин бозӣ ба даст меорад. Мо мехоҳем ки дар оянда футболи тоҷик хеле пеш равад, Тоҷикистон ба пеш. Мо бозии Урдунро тамошо кардем. Урдун воқеан дастаи бисёр сарсахт аст, бозигарони хубро дар ҳайати худ дорад. ин буд назари чанд тан аз мухлис ва ҳаводорони варзиши кишвар дар мавриди бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Урдун. Шумо низ бетараф набошед ва ҳатман дар поёни ин видео шаҳри худро бинависед. Тоҷикистон ба пеш!